Corolla Verso соли барориш 2007 мошин вагон мебошад. Ман ин намуди биёрнаи мошин дӯстони азизон. ман ин намуд асқафҳои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик, инҷа монитор дорад. пробегаш 276 000 километр пробег. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз ман. мотор прахсой сӯзишвори дизел. нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 738 28 28. Toyota Avensis соли барориш 2006. ман ин намуди биёрнаи мошин. ман ин намуд асқафҳои мошин. ман ин намуд асқафҳои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, центр замок, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. пробегаш чандако? пробегаш 172 000 километр. ин ваян сарсоба? Не, старсоб. Старсоб набуд. мани ҳолати салони қафои мошин ёдовар мешим. сиденияш бисёр дар ҳолати хуб. мотор 1.8 сӯзишвори бензин. нархи мошин 77 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 37 23 13 92 871 13 00. ёдовар мешим газан шинонтон мешавад. Hyundai Sonata соли барориш 2011. вагон мебошад. ман ин намуди биёрнаи мошин дӯстони азиз. ман ин намуд асқафҳои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, мани ойначош, кнопочный регулировка мешад. ин ду сиденияҳои пеш обогрев, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад. пробег пробегаш маълум не. мани олти салони мошин боз инҷа люкам дорад. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз ман. мотор 2 сӯзишвори бензин. нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 725 10 05. мана дӯстони азиз, хеле ки дида истодед Hyundai Solaris соли барориш 2020. мошини автосалон. мана дӯстон, ман ин намуди берунаш. ёфтем ҳамин мошине ки 20-23 сол шудагӣ. ҳозир дохили салонашам барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, пробегаш 7900 километр. мана зиёд гаштагиш не. бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наворотош ҳаст. мана рӯлошам обогрев мешад, сиденияшам обогрев. бисёр ҳолаташ хуб. чӣ хеле ки дида истодед. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мана ҳолати салонҳои қафошам бисёр дар ҳолати хуб. дӯстон, мана коробкаш автомат.
коробкаш автомат. Мотор 1.6, сӯзишворӣ, газ, бензин. Чанд пул аст? 175 нархи мошин 175,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 802 0506 92 822 32 92. Opel Ashke соли барориш 2007. мошин вагон мебошад. яъне намуди берунаи мошин. яъне намуд асбобҳои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электре, оини чош, кнопочный регулировка мешавад, коробкаш механик. инҷа CD плеер дорад, центр замок, пробегаш 233,000 километр пробег. мани ҳолати салони кафои мошин дӯстони азиз менам. мотор 1.6, сӯзишвори бензин. нархи мошин 60,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 706 76 78. беванс. Toyota Camry солаш 2011 европейка мебошад. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник, CD плеер, монитор, пробегаш 107,000 километр пробег. сиденёш обогрев, сиденёш лифт боз, мультирол, ҳама навороташ ҳаст. боз ва инҷа люкам дорад. мани ҳолати салони кафои мошин дӯстони азиз бисёр дар ҳолати хуб. мотор 2.5, сӯзишвори бензин. расходаш 7 литр 8 литр 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 165,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 810 00 48. Honda CR-V соли барориш 2011. мошин вагон мебошад. ин намуди берунаи мошин. дӯстони азиз, ин ҳолати балон, ин намуд аз кафои мошин. чӣ хеле ки дида истоде. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, центр замок, коробкаш автомат, дутта сиденёи пеш обогрев, яъне CD плеер дорад, бортош компютер, пробегаш 65,000 километр. пробегош оригинал. мультирол, сиденёи чӣ хеле ки гуфтем обогрев, боз сиденёи лифт дӯстони азиз менам. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони кафои мошин дӯстони азиз. сиденёш кожини сиёҳ мебошад. мотор 2.4, сӯзишвори бензин. расходаш 10 литр 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 165,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 810 00 48. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ
ё ҷашну маросим ва ё зорза зореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касби студияи Баҳодур дар хизмати шумо. студияи Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дафтар дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.